Ассалому алайкум бачаҳо, сӯзакин, навбакин, хубакин, ҳама тарафан иштагин. Медонам ҳаматон дар комментария намисед кай анвар видео хушам мепарда, кай анвар видео хушам мепарда, мо тамошо кунем. Бачаҳо медонам ҳаматон зиқ шудаин дар ин карантина. Бачаҳо ин канали моро дастгирӣ кунед, 2000 бихелон бачаҳо ютуб канали мара 2000 бихелонен. Я подписаться к нему, ему шумо миннатдор, шумо ему миннатдор. Бачаҳо что-то просмотр мо кам гирдиса, бачаҳо просмотр бихелон талхаша букафон, касе подписаться накарда дар канали мо подписаться кунад, обуна шава. Мо видео тайёр кардем, Анвар медонем ки Анвара чанд та видеош долгобат кашиста, мо видеои гирифтем тайёр кардем, барои шумо мепартоем. Шумо просто тамошо кунед, дам мегирен, аловат барен. Ҳамин канали ютуб канали моро бихелон бачаҳо подписса, монетиза шавӣ кунем бачаҳо, просмотр чо-то нарасидиста. бо дастгирӣ кунем, бо мо барои шумо видеои Анвар тез-тез кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз видеои Анвар барои шумо партоем. Бачаҳо ҳамин инстаграми мо дастгирӣ кунед, сайтиш будаен дастгирӣ кунед. Бачаҳо инаи одноклассники мо инаи одноклассники моро дастгирӣ кунед, ҳама тарафа зур меша. Инаиш боша телеграм канал мо, телеграм канал дара дастгирӣ кунед, дастгирихтонро бирасонед, нав ҳукагем қати одноклассник. Иш боша тикток мона, бачаҳо дар тикток дунед чекнед, дастгирӣ кунед, удам подписаться кунед, видео тенҷтед дар инстаграм, тикток, одноклассник мебурад. Рафтем бачаҳо, видеои наво тамошо ки приятный просмотра. имрӯз лекин тенҷ банд омадам махтум ши. хайр раҳмат барои биромадан, хайр раҳмат барои файрокини туғрия. шикаме то дод кун, ҳамин тезӣ бихӯрам хеле мешава. хай мебурӯи хона. чӣ бане? хай рафтем агане. ин хона тенҷ бадай кун. хай хитаранги дар хонаи худо тиска озма обузча мекунам ё майла. гап нестай, рӯзи баъдаш наги лекин. майла? ё ози чӣ бошад? кай мебурӯи ту? ин минути дига. я минути дига тоқат намекунам, оз меринам дар ҳизором. била чӣ кор кунам? ту гуфти сар дорам? о чӣ ба? не просто пурсидам. ай била ай ҷарасту мебурора ози. мебахшӣ ки камтар дер кардам. қабуи безебои бӯи чӣ қабуи безебо? сагат наомад рид. саги ман 2 ҳафта шуд ки мурдаге. ай била. медонам видео матада маъқул шуда, агар маъқул шуда лайк мо, маъқул нашуда дизлайк мо мефаҳмем ки чанд кас маъқул шуда, чанд кас не. бачаҳо видеои маро бигирен дар эмотон история кунед, чанд кас буден дар канали мо обуна шаванд, дастгирӣ кунам, бо шумо мо миннатдор мешем. бачаҳо дастгирӣ кунем, монетиза шав бихелонем, бачаҳо монетиза шавӣ кунем. майли бачаҳо я дастгирихтон накунед дар ин канал. бачаҳо чӣ гуфтанем? видео Анвар тайёр шудесай, чӯ таҷришкош қини ба шудесай, баромо долгобат кашидесай. ҳамин каналро бидунем подписаться кунем, обуна шед. иншоалло агар канали моро ба 2000 бихелонем, мо стараш мекунем каналро видеои Анвара барои шумо тезтар ҳатман партоем. зинда бошед тоҷик бача.